Салом алейкум, дӯстони азиз. Рости гап ба телефон эфир карда ҳисоди маҳкам шуд. Шонтием. Иншоаллоҳ бовар дорам, ки дар инҷа ҳаракат мекунем, ки ба саволҳо дӯстони азиз ҷавоб диҳем. Хуб, сухана ба дарозӣ намекашам, дӯстони азиз. Якчанд саволҳое, ки дар барномаи технологияи иттилоотӣ ба мо додаги ҳастанд, дар комментариҳо нависондаги ҳастанд, мехоҳам, ки ба онҳо ҷавоб диҳам. ҳомид саъдиев нависондааст. Салом, аз ҳама виндовси қулай кадом виндовс аст барои компютер? аз ҳама виндовси қулай, додари азиз, бародари азиз, албатта виндовси 10 аст. Барои чӣ? Барое ки охирон виндовс ин виндовси 10 аст. аллакай виндовси 11 баромадаги аст, лекин ҳоли дастраси мардум нашудааст. Лекин хеле функсияҳои аҷоиб дорад. Ман видеороликша дидам. бовар кунед, аҷоиб виндовс аст. фикр мекунам барои ҳама маъқул мешавад. падоби виндовси Mac сохта шуда, падоби системаи Mac сохтагӣ ҳастанд. дизайноша, баъзе функсияҳоша. умед дорам, ки барои дигарҳо ҳам маъқул мешавад, иншоаллоҳ. айни ҳол виндовси 10 беҳтарин виндовс аст. гумон мекунам, ки аз ҳама виндовси хуб ва қулай айни ҳол ин виндовси 10 аст. барои чӣ? барое ки виндовси 10 назар ба дигар виндовсҳои пешӣ параметрҳош удобн аст, осон аст ва осонфаҳм аст. гумон мекунам барои ҳама ин система ҳам осонфаҳм аст ва ҳам осонкоркунӣ аст. истифодабаранда осон метавонад, ки ҳар як маълумоташа тезтару хубтар дастрас кунад. хуб, Эмомалӣ Сафарзода гуфтааст. Эмомалӣ Сафарзода гуфтааст. хуб, як лаҳза. Як лаҳза дӯстони азиз, ман бинам, ки прямой эфири мо рафта истодааст ё не. ранги вахш ягон мушкилӣ пайдо накунад боз. хуб, як лаҳза. ман инҷа бинам. бале, айни ҳол мо дар эфир ҳастем, дӯстони азиз. беҳтарин, хеле хуб. хуб, Эмомалӣ Сафарзода гуфтааст, ҳангоме ки аз папкаи ярлик ягон иттилоотеро агар хоҳем нест кардан, оё аз папкаи асосияш нест мешавад? бале, нест мешавад. бале. ҳозир ман ба шумо нишон метиҳам. дар компютер нишон метиҳам. ман телефона ман дӯстони азиз повернут мекунам. хуб, нигоҳ кунед дӯстони азиз. масалан ин ҳамин папка мегирем, дӯстони азиз. хуб, ҳамина ман ярликша месозам. Саздат ярлик. бале, аллакай ярликша сохтем. нигоҳ кунед. вақте ки дохили ҳамин вай медароем, дохили ҳамин папка, дохили папка ки дар омадаем, ина видео аст. дидед? ина нигоҳ кунед. ин асосӣ папка, ина ин ярликаш. дар асосӣ ина дидед, видео ҳаст, ин видео аст. ярликашда медароем. бале, ҳамин видео аст. хуб, акун нигоҳ кунед. инҷа савол додаянд, ки мақсад агар ки ҳамин аз дохили ярликаш, масалан агар видео удалит кунем ё ки дилхоҳ файле удалит кунем, аз дохили асосиш нест мешавад? бале, албатта нест мешавад. ина ман нест кардам. дохили асосиш медаром, ина папка нест. ина нигоҳ кунед. масалан ман ин папкаи асосӣ, ин папкаи ҳардуш ҳичи надорад. манез дӯстони азиз, дар бораи саволе ки Эмомалӣ додааст, Сафарзода. хуб, бисёр хуб. Сино Икромов савол додааст. шумо медонистед, ки номи канал вақти монетизатсия ба маҳкам мекунанд. барое ки як канали корейскӣ ҳамихели ном дорад. гапатон маъқул. ба кадом шарт канали шуморо маҳкам мекунанд? ба ҳамон шарте ки
агар канали шумо дӯстони азиз, агар канали шумо дар ҳолате ки шумо канал месозед дар ютуб, ҳангоми номгузорӣ кардан ба вай аллакай агар зайнид бошад, агар зайнид бошад ҳамун номи канали шумо, вай шумо иҷозат ютуб иҷозат наметиҳад ки марҳамат монам ин нома. ва боз дар канали ютуб бисёр функсияҳое ҳаст ки ман нашоти ин масъала иншоаллоҳ ки дар дарсҳои оянда як видео мекунам. Якчанд настройка ва функсияҳо ҳаст ки шумо бояд ки ҳамун контенти худатонро сохранид карда монед. ин чӣ гуфтаи гап? Масалан, хэштег мегӯянд, тег мегӯянд. Дар ютуб хэштег аст, тег аст. ӯзи ман ба шумо нишон медиҳам. Масалан, ютуб медароем. ютуб медароем. Масалан, творческий студия. Хуб, ӯзи мебинам. Ман ба шумо нишон медиҳам, ягон ҷои мушкиле нест. Так, настройка. Хуб, нигоҳ кунед. Экранро мегардонам, повернут. Повернут. Нигоҳ кунед. Дар ҳамин ҷоя канал ба медароем. Дидед? Дар ҳамин канал ман инҷа чӣ хел дар омадам? Вот. Творческий студио, дӯстон азиз, инҷа канал аст. Настройка. Настройка, вот, поёни настройка. Ана инҷа канал аст, настройка. Дар ҳамин ҷо, дӯстон азиз, шумо метавонед ки ключевые слова монед. Масалан, ман Mfilm мондагиам, мотивация, здоровье, жизнь, работа, хаёт и так далее. Дидед? Ман ҳамин хел, масалан, чизҳо мондаги ҳастам. Настройкаи канал ба. Дидед? Настройкаи канал ба. Масалан, шумо дилхоҳ, масалан, контент, дилхоҳ видео ба медароед. Дилхоҳ видео ба. Ана ин поёнда, поёнда. Мана ин поёнда. Теги аст, дӯстони азиз. Тег. Дидед? Теги аст. Ҳамин теги ба бояд ки полни номи ҳамин ваятонро нависонед. Шумо дахл дорад. Масалан, ман Mfilm Таҷика нависам, Mfilm нависам, Motivation Таҷикистан, таҷик. ҳамин чизе ки ба ҳамин контенти шумо дахл дорад менависонед. Пурра хушрӯ карда. Дидед? Ба ҳамин хотир вақте ки шумо ҳамин хэштегҳоро мондед, пур кардед, чанд ҳамаи видеоатон ба ҳамин хел ки мондед, аллакай шумо дар ютуб ҷой мегиред. Ҷойгир мекунед худатонро. Масалан, ман ҳозир канали асосиро мебиём. Главная, главная. Ин ҳамин главная ютуб аст, ина ман айни ҳол дар эфир ҳастам, уже маълум аст. Масалан, менависонем Mfilm. Ина автоматик бароварда аллакай, дидед? Mfilm. Вот, ин ҳамин Mfilm аз мо аст. ёки ба англисӣ бигзор ки менависонем, дӯстони азиз. Ина аллакай нависондаги ҳастем. Mfilm Таҷика. Аллакай ҳамаи видеои моро мебарорад. Дидед? ҳамаи видео аз мо ҳастанд. Барои чӣ? Mfilm Таҷика. барое ки мо дар хэштегҳомон, дӯстони азиз, фақат Mfilm Таҷика мемонем. аслан ҳамаи сайтҳомон ба ғайр аз ютуб, мисол названияш ИНСТАГРАМ, ФЕЙСБУК, ТЕЛЕГРАМ, ҳама ҳамин сайтҳомон аллакай Mfilm Таҷика мондагӣ ҳастанд. намихел Mfilm Таҷика мо нависондагӣ ҳастем ҳамаи названияи каналомона. хоб, накун масалан просто Mfilm тоқа, Mfilm холӣ. ина дидед, боз ҳамун канали мо ҳам мебарорад. саволи бародар маънӯш ҳаминае ки, дӯстони азиз, вақте ки масалан гуфтааст ки шумо медонед ки ҳамин канали шумо дар вақти монетизация ба маҳкам мешавад. барои чӣ? барое ки ҳамин хел канал какой-то корейский канал будааст. ман гумон мекунам ки ягон намешавад, барое ки аллакай мо контентамонро дар ютуб ҷойгир кардаги ҳастем. агар ки ҷойгир намекардем, ин ҳамин любой браузери ютуб шумо поистед Mfilm ёки дилхоҳ канала, мисол канали худатона, агар ки бировад, значит шумо контентатон дар ютуб шиштагӣ аст. агар ки не, значит шумо каналатон гуфти ҳамун бародар аст. хоб, саволи баъдӣ. Мирзо Бобур
Мирзоев савол додиянд. Ассалому алайкум. Ман Android 11 дар телефонам сабт кардам. Маъқулам нашуд. Чӣ тавр ба Android 10 баргардам? Tel Samsung A50. Қаблан сипос. خب برادر عزیز نگاه کنید. وقتی که شما تلفنتون اندروید تون مثلا установка میکنید، то есть обновление میکنید، شما دیگه برگشته نمیتوانید با اندروید خودتون. خب شما دیگه برگشته نمیتوانید. وقتی که شما уже سیستم обновление کردید و پولین سیستمتون از سیستم پیشی با سیستم نو که گذشت، الان شما دیگه با سیستم اولتون برگشتن نمیتوانید، برای که این اسلوب خودی اندروید همین خیلی است. شما دیگه برگشتن نمیتوانید. خب این یک چند سوال بود که در برنامه‌های ما در کامنت‌های ما نویسنده بودند، با آنها جواب دادیم. خب مرحمت. یگان سوال باشد دوستان عزیز من شما را گوش میکنم. создать ролик с лучшими моментами. خب مرحمت دوستان عزیز، اگر یگان سوال داشته باشید من شما را گوش میکنم. بهترین. راستی ما با تلفن دوستان عزیز افیر کرده استودیم در یوتیوب. کمتر نمیدونم با کدام سبب افیر ما از پیشش برآمد، راستی نفهمیدم. یک چند پروگرام افیر کرده استودیم، شاید که یگان نگروسکای سیویازی شد نفهمیدم. با همین خاطر تلفن کتی سیویز که افیر کرده استودیم. مرحمت دوستان عزیز، یگان سوالاتون باشد شما رو گوش میکنم. یا که شما نویسنده شده من دیدم نفهمیدم. وزیر یک لحظه کنه чат. Интересное сообщение. این میکردی با مدیده کو. راستی ابی چی نفهمیدم دوستان عزیز، میبخشیدم. چی باینه راستی که پسیمیسی ما را نشان نمیدهد. خب این خیلی میکنیم، یک کار دیگر رو میکنیم. من وایب میدارم، انا اینجا میدارم، اینجا جواب دادن میگیرم. خب так салом ба пешери худо. Как создать новый папка клавиатуры без мышки? بهترین. گفتاست که با واسطه کلاویاتورش چه خیلی پاپکا میسازیم. خب نشان میتیم، هیچ گم نیست. نشان میتیم. خب من ویدیو برمیگردونم با پیشکی دوستان عزیز. سوال عجیب دادین. چخیل دوستان عزیز میگه که از بمیشکه با کلاویاتورا پاپکا سازید. نگاه کنید ما چیکار میکنیم. شیفت و آلتا پخش میکردم میداریم دوستان عزیز. دیدید؟ بیاد من با ایسن کنم نزدیکتر است. من با شیفت و آلتا برابر پخش کرده حرف ان پخش میکنم. نگاه کنید رابط سول پاپکا پیدا میشد. حرف ان انگلیسی رابط سول میبینیم. Так. Ну, например, Ctrl. Да. Отлично. Ctrl-Shift-Alt. Ctrl-Shift-N. Ина паш мекунед дар рабочий стол папкаи нав пайдо мешавад. Дидед? Ман папка нест мекунам. Ина папка нест мекунам, ай сар месозем. Нишон метиҳем. Ctrl-Shift. ҳарфи ина. Нигоҳ кунем рабочий стола. Вот. Дидед? Окей. Мо папка сохтем. Хуб,
мебинем саволи дигара. саволи дигар додиян. ассалому алайкум устод Афзал Шобаёнов. Ва алайкум ассалом. Ман саяхтам. Ман нафаҳмидам чӣ хел. чат дарун нишон мета. Ба воситаи ютуб гуфта истодед. Рости гап ман ба воситаи телефон эфир карда истодам дӯстони азиз. Ба кадом хотир нафаҳмидам чӣ ба эфирҳои манро нишон наметиҳад ба ҳамин хотир. То есть анҷа ҳаст рӯи экран ба яке нишон надода истодааст. хуб ана хел боло мекарда мебидидаико. чат дарун нишон метиҳад. Умед гуфтиян. Как создать пароль в папка на рабочем столе без дополнительных папка? Аҳа. Ман рости гап программа қатъи кор кардаги ҳастам. Бе папкаша рости гап ман кардаги нестам. Бе папкаш ман кардаги нестам. савол додам ки чӣ хел дар папка парол мемонӣ бе дополнительни программа. Рости гап ман ин масъала ба интересоват кардаги нестам. Ман танҳо программаи FolderGuard ҳаст. Программаи FolderGuard аз YouTube метавонед ба ҳузур скачат кунед, аз Google, аз интернет дилхонамуд сайт метавонед ки FolderGuard метавонед скачат кунед. ба ҳузур дискотона, папкотона метавонед ки ба ҳузур парол монед. лекин ман худаша отдельно накардам, намедонам. хуб, маромад саволи дигар дӯстон азиз. ютуб ман часпид чӣ хел нафаҳмидам. Рафтааст ба фикраман дӯстон азиз. як бор абнавиш кунам канин компютера. Не, рафта истодааст. ин дар дарсҳои нурулло иштирок кардам. додар азизам, ман шуморо шинохтам. Просто метавонед ки ягон саволу-ҷавоб дар бораи илми компютер кунед. иншоалло ки мо якчанда эфирҳое ки гузарондем дар бораи муваффақият будан, дар бораи масалан илми молиявӣ будан. направлени дигари мо дар ютуб ин технологияи иттилоотӣ аст. ба ҳамин хотир мо дӯстони азиз эфир карда истодем. ман телефонам монам ки бисёр бад ҷӯмида истодааст. ба ҳамин хотир мо эфирӣ дар бораи саволу ҷавоб ташкил намудем. хуб. умедҷон, умед шоназаров. хуб, умедҷон, саволаи аҷоб метиҳед. хуб, биёед ик хел мекунем. умедҷон, шумо саволи бологитон аввал гап занед ки мо иҷро кунем. дар як ҷойге иҷро кунем, баъд саволи дигаритонро бинем. чӣ гуфтед? маромад, умедҷон. маромад, умедҷон. ман надида истодам чӯта вай шумора. чӣ хел шудин? чӣ бе? як гум мешаванд ҳамин комментариҳои мо, як пайдо мешаванд. рости гап бори аввал аст ки дар телефон дӯстони азиз эфир мекунем. ҳамин хотир бошад. хуб, давайте ман
ай камтер бинам, чунки аз телефон нафаҳмида истодам эфира. Як лаҳза. Эфирда дароем. Эфирда даромадем. Так. Ка нафаҳмидам ака. Хуб, интар мекунем омеҷон. савол-ҷавобе ки мо гуфтем, ин маънои онро надорад ки ман ҳамаи саволои шумо медонам. Ин маънои онро дорад ки мо дар якҷоягӣ савол-ҷавоб мекунем. саволи баъдинаи шумо масалан как секрет папка на рабочем столе. Хуб, давайте инро иҷро мекунем. раз ки умедҷон дар бораи вай мо ба нагуфтан. хуб, манаи рабочи столи мо папка месозем, создать папка. Вот. хуб, чӣ кор мекунем? Гуфта намонад ки мо дар Windows 10 кор карда истодем, дӯстони азиз. Медароем свойства. нигоҳ кунед. Script. свойства. интихоб мекунем чӣ? Secret. дидед? ин як роҳаш аст. премин мекунем, лакай script мешавад. роҳи дигараш. мо просто анеми другое интихоб мекунем, нигоҳ кунед. Ну давайте. Сменить значок. нигоҳ кунед. Сменить значок. Сменить значок. Анаминҷа дӯстони азиз, ҳозир якта значоки холӣ дорем мо. Ина. Значоки ҳеҷ нест. Дидед? Ина холӣ. Окей. нигоҳ кунед. Папка применить. Окей. Ина. Аллакай папкаи мо як бор обновид мекунам. дидед? Папкаи мо аллакай нест. Фақат номаш аст. ин масалан болоша мебинем, аллакай хел нишон метиҳад. дидед? бо медароем ҳамон свойства. настройка. Сменить значок. инҷа кадом намуди значоке ки хоҳед мемонед. масалан ман ин значока монем. окей. применить. вот. папкаи шумо значоки ина хеле гирифт. хоб, кадом значоке ки шумо метонед монед. окей. применить. ина. папкаи шумо ҳеҷ надорад. бигзор ки нишонаи папкара мемонам. окей. мондам нишонаи папкара. ина. бигзор ки скрипт пахш мекунам. применить. вот. инҷа ба шумо смс метиҳад. ина Windows 10 ҳаст. мега ки применение изменение только к этой папке. ман ҳамин папкара танҳо ҳамин папка интихоб мекунам ки только скрипт шавад. окей. ина папкаи мо нест шуда рабочи стол. дидед? папкаи мо аллакай чӣ шуд? нест шуд. хуб. марамат, саволи дигар. ман саволи дигар на эфири мо ҳам ҷавоб аст. хуб, марамат. ман хел монам телефонам, майлаш. хел монам, баъди хел бинам. хуб, афзалшо баёнов савол додиам. устод, иртиботи шабакавӣ чӣ хану давате чӣ маъне дорад? камтар хато нависондед. бисёр хуб. иртиботи шабакавӣ чӣ маъне дорад мегӯяд? ин аз китоби синфи 9 ҳаст ба фикрам. технологияи иттилооти синфи 9. иртиботи шабакавӣ аллакай маълум аст. яъне ки алоқаманди шабакавӣ ба як шабакаи дигар. мисол, ИНСТАГРАМ ба ФЕЙСБУК ин иртиботи шабакавӣ мешавад. фаҳмидед? ҳамин иртиботи шабакавӣ гуфта, яъне ки алоқамандӣ, яъне ки пайвастӣ як шабака ба шабакаи дигар. ҳозир айни ҳол масалан шумо метавонед ки WhatsApp
ба Instagram пайваст кунед. Яке аз функсияи беҳтаринаш ин аст ки шумо метавонед ки масалан автоматик чиз ки дар WhatsApp бизнеса дар назар дорам. WhatsApp обычно нера дӯстони азиз. WhatsApp бизнес. WhatsApp бизнес аккаунт аст. Анавайда автоматик метавонед ки сообщение автоматик монед. вақте ки як кас шумо дар менависонад автоматик ба шумо сообщение мебиёд. мебахшед мо айни ҳол банд ҳастем. шумо телефонтон куштагӣ ҳам бошад ки ҳамон SMS автоматик ҳамон муштарӣ ба меравад. хоб ҳамин функсияро метавонед ки ба Instagram пайваст кунед. анамин иртиботи шабакавӣ мешавад. Так. Саволу. ба фикрам фаҳмидед, Абдулашо Баянов. Савол дигар Умед Шоназаров. дар бораи Mac адрес ва домени суҳбат мекардед. Хуб Умедҷон, аввал шумо мо ба нависонед. Чӣ папкара бе программа парол мемонем. Нависонед, мо нишон тиҳем мардум ба баъд ба саволи дигари шумо ҷавоб диҳем. барое ки ман надидам рости гап. Бе программа ман надидам ки чӣ хел масалан хуб як лаҳза. хуб марамат. шумо нависонед ки чӣ гуна мешавад. Интересно. Какой-то нельзя. марамат саволои дигар дӯстони азиз. фаҳмидам. хуб эфир ба мебиёем. домени суҳбат мекардед. умедҷон, ман аллака дидам хеле код дар кор аст. барои вай мо вақтамо хеле вақти бисёра мегирад. дар дохили папка мо текстове документ добавид мекунем. як коди бисёр дароз аст рости гап ва кодгузорӣ карда накора. ба ҳамин хотир дар инҷа вақтамо хеле кам мемонад. ман интизор мешавам. бале. Абдулашо Баянов, бале. тарзи кори компютер ба тарзи кори майнаи инсон шабоҳат дорад. албатта. худи компютер дӯстони азиз, бародари азизам, додари азизам, аз рӯи майнаи сари инсон гирифта шудагааст. тамоми системаи кориаш аз ҳамин рӯи майнаи инсон гирифта шудагааст. ман як технологияи оянда шумода гап мезанам. аллакай шумо мефаҳмед. наверно дар соли 2025 ё 2030 як технология мебароранд ки дар ҳолати фикр кардан аллакай ҳамон чиз шудан мегирад. масалан шумо ҳамон технология, масалан телефонатон дар кисатон аст. шумо аллакай фикр мекунед ки ба падарам занг занам.
ҳамин телефонам мебардорем, автоматик ҳам падартон ба гудок мерад. шумо маро фаҳмдед, а? ё ки дар компютер шумо ягон кор кардани ҳастед, ягон папка сохтани ҳастед, ҳамин фикр кардед, аллакай папка сохта шуд. ҳамин технология бояд ки созанд дар наверно 2025 ё 2030. хуб, аллакай шумо фаҳмидед. хуб, марҳамат, саволи дигар. мо дӯстони азиз 3 дақиқа дигар вақт дорем. 3 дақиқа дигар вақт дорем. Марҳамат, агар тавонед ягон саволи дигар нависонед. саволатон бошад, марҳамат, шуморо гӯш мекунам. марҳамат, дӯстони азиз. иншоаллоҳ ки ин эфири мо ҳатман барои нафароне ки шавқу ҳаваси технология доранд, иншоаллоҳ барои ҳамонҳо аст. ман фикр мекунам ки технологияи иттилоотӣ барои ҳама дар кор аст айни ҳол. ҳамин тавр? бовар кунед, дар ҳамаи соҳа ин чи дар кор аст. ҳаракат кунед ки технологияи иттилоӣ омӯзед. чӣ гуфтиям? шумо мегуфтед, агар интернет дар фазо бошад, барои як инсон то охири умр чӣ қадар мегабайт ё гигабайт ҷудо карда мешавад? Нафаҳмидам. Шумо мегуфтед, агар интернет дар фазо бошад, барои як инсон то охири умр чӣ қадар мегабайт ё гигабайт ҷудо карда мешавад? ин саволи хештег аст. ин саволро ман точно намедонам. Точно ман намедонам ки ин саволи шумо аз куҷо гирифтед. ба ҳар ҳол ба ман саволҳои назаравӣ тиед хубтар. То есть амалӣ, практикават. Саволҳои практикӣ. раҳмат калом устод, раҳмат устод, худо нигаҳбонатон. Ташаккури зиёд, зинда бошед. дар инҷа як талабаи бисёр доно дорем. Умед Шоназаров. Умед Шоназаров саволҳои аҷоиб метиҳанд. бубинед, дӯстони азиз, як чизе фаромӯш накунед. аз ҳама интересни саволҳо ва интересни вапросҳое пайдо мешавад ки одам шок дамеафта ин технология аст. барое ки технология ҳар рӯза пешрафта истодааст. ҳама рӯза тамоми библиотекаҳо иваз шуда истоданд, обновит шуда истодиянд. ба ҳамин хотир мисол шумо тасаввур накунед ки мисол баъзе савол ҷавоб ёфт, баъзе савол ҷавоб наёфт. ба ҳамин хотир ин чиза ба ҳисоб гиред. хуб, дар бораи MAC адрес ва домени суҳбат мекардед. Бисёр интизорем. хуб, майлаш. дар бораи чиша суҳбат кунам? Масалан, дар бораи MAC адрес ва дар бораи чиш суҳбат кунам? Чӣ хел домен харидан ё ки чӣ мел домен сохтан? Дар бораи чизаш? марҳамат. Масалан, бед ман интизор мешавам. барое ки ин мавзӯи бисёр калон аст. бале, бисёр мавзӯи калон аст. Ба ҳамин хотир дар бораи MAC адресиш гап дорем ё ки дар бораи домениш суҳбат кунем? Дар бораи кадом? Так. чӣ хел шуд ин ваи ман? Аҳа. Так, эфир.
Молодец, Умедҷон, молодец. Маълум аст ки бисёр чиз аллакай дар бораи технология медонед. Ин хеле хуб аст. барои саволи бисёр навистанам узру некем барои ҳамаи хело одамон ягон фикриш. қандатон назанед, молодец. домен харидан. хуб, оддӣ карда мегӯм вақтамон хеле аллакай гузашт. масалан шумо якта сайт месозед. домен харидан чӣ гуна аст? www масалан .murod94.tj ёки www.mfilm.tj инами домен аст. ҳамина шумо бояд ки чӣ гуна харидорӣ кунед. махсус сайт аст барои харидани домен. шумо аз ҳамон сайт дар омада харидорӣ мекунед. сайтҳо беҳад бисёр ҳастанд барои домен харидан. сайтҳои масалан доменҳо tj ҳастанд, .ru ҳастанд, .uz ҳастанд. шумо аз ҳар як домен отдельно худаша харидорӣ карда метавонед. хуб, аз тоҷикӣ масалан .tj, .com вобаста доменҳо вобаста ба ҳамин доменҳо ба ҳамин .com, .tj, .ru фарқ мекунанд. агар шумо .tj харидорӣ кунед, нархаш арзонтар, моҳонашам оплаташ арзонтар. .com шумо агар харидорӣ кунед, аллакай ин уровенаш масалан назар ба дигар доменҳо болотару хубтар аст ва беҳтар сайти шумо кор мекунад. хуб дӯстони азиз, ба ҳамин хотир фикр мекунам эфир барои шумо писанд омад. саволҳои беҳтарин будан дар инҷо, ҷавобҳои хуб, саволҳои хеле хуб буданд. ман миннатдор ҳастам. ман аз шумо узр мепурсам барое ки эфири авваламон камтар мушкилӣ пайдо кард. ба ҳамин хотир ман аз шумо узри зиёд мепурсам. хуб, эфира сахният мекунем. ҳатман дар омада тамошо кунед. иншоаллоҳ ки ягон нофаҳмиё бошад, ягон саволҳои махсус дошта бошед, метавонед дар ватсапи мо навишта рӯй кунед. ҳатман агар вақт ёфта ба шумо ҳатман ҷавоб медиҳем. иншоаллоҳ ки умед дорем ки ба саволҳои шумо каме ҳам бошад ҷавоб медиҳем. хуб, худованд нигаҳбонатон бошад. ҳатман ба канал обуна шуданро фаромӯш накунед. иншоаллоҳ ки мо ҳамин тавр барномаҳо карда рафта мегирем. хуб, дар паноҳи аллоҳ бошед. ака ман ҳар рӯз дар ватсап савол метавонам бо ягон одаме боша. хуб, интизор ҳастем умедҷон, интизор ҳастем. худованд аз шумо розӣ бошад. саломату сарбаланд бошед. худо нигаҳбонатон.